салом бинандагони азиз, ахбори озодӣ бо хабарои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон тақдими шумо мешавад. Шалои Хоҷа ҳастам дар хидмататон ва ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯи барномаи рӯз 17 август. наздикони кӯдаконе ки соли гузашта аз Ироқ ба Тоҷикистон оварда шуданд мегӯянд то ҳанӯз натавонистанд онҳоро зери тарбияти худ бигиранд. дюймаша нишон метиҳад. номаш Умарҷон, ина мебинем лека Муҳаммада оли то ҳозира дидагимоне. номзад ба курсии президенти Тоҷикистон аз ҳизби аграрӣ дар маддиаввал аз таъмини амнияти давлатӣ сухан гуфт. масъалаи муҳиме ки дар ин барнома интихоб мегарданд пеш аз ҳама албатта масъалаи амнияти давлатӣ ва сарҳадот мебошад. ва ҳукумати Ӯзбекистон аз ҳисоби худ ба шаҳрвандонаш дар Русия касбу забони русӣ меомӯзонад. имрӯз дар Тоҷикистон барои хонандагону донишҷӯён соли нави хониш оғоз шуд. Ин нахустин бор аст ки дар ин кишвар дар сол на дар аввали сентябр, балки дар моҳи август шурӯъ мегарданд. Пандемияи коронавирус санаи оғози таҳсил ва шеваи қабули хонандагонро ба мактаб тағйир дод. субҳи имрӯз дар даромадгоҳи аксар мактабҳо баъд аз пок кардани дастон ва санҷиши ҳарорати бадан вуруди мактаббачаҳоро ба саҳни мактаб иҷозат медоданд. акнун дар баробари дафтару китоб барои хонандагон доштани ниқоб, маҳлулҳои антисептикӣ ва дастпоккунак ҳатмӣ аст. бинандагони азиз, ҳафтаи гузашта мо дар бораи омодагии мактабҳо ба соли нави хониш гузоришҳо доштем ва шумо метавонед дар вебсайт ва озодӣ видео онҳоро пайдо кунед. мавзӯи кӯдакон ва таҳсили онҳоро идома медиҳем. дақиқтараш дар бораи як гурӯҳи ноболиғоне мегӯем ки тақрибан 1,5 соли пеш аз Ироқ ба Тоҷикистон оварда шуданд. ин кӯдаконро ки волидайни ҷиҳодиашон аз даврони ширини тифлӣ маҳрум карда буданд, ҳоло низ имкон наёфтанд ки дар оғӯши пайвандонашон бошанд ва бо онҳо ба мактаб бираванд. Алишер Зарифӣ ва Амрдин Олимов дар ин бора нақл мекунанд. ҳамзат Турабеков, сокини ноҳияи Зафарободи вилояти Суғд, мехоҳад набераҳои худро ки аз Ироқ ба ватан оварда шуданд ба тарбияи худ бигирад. ду набераи ӯ ҳамроҳ бо 82 кӯдаки дигари тоҷик баҳори соли гузашта аз Бағдод ба Душанбе интиқол ёфтанд. калонсолаша мактаба мерафтагӣ буд, мактаба хондооз гуфта нишон надод. қариб 1,5 сол шуд. дюймаша нишон метиҳад. номаш Умарҷон, ина мебинем лека Муҳаммада оли то ҳозира дидагимоне. ҳамза ягона нафаре нест ки барои дидорбиниву ба тарбияи худ гирифтани наздиконашон борҳо пушти дари мақомоти кишвар рафтааст. ба ташкилоти ҳимояи ҳуқуқи кӯдак омадем. аз овардани кӯдакон қариб 1,5 сол мешавад. ягон кас намепурсад. ҳозир карантин аст. худо хоҳад карантин тамом шавад, ман худам набераҳоямро бурда ба тарбия мегирам. шикояти ин гурӯҳ дар ҳолест ки Раҷабмоҳ Ҳабибуллозода, ваколадор оид ба ҳуқуқи кӯдак дар Тоҷикистон, гуфта буд ки пайвандони кӯдакон сари вақт онҳоро мебинанд, вале барои ба тарбияи худ гирифтан то ҳол муроҷиате нашудааст. бовар кунед, ин масъала хеле ҳассос аст. ин кӯдакон дар як шароите буданд, дар он ҷо ки ҳозир мо оилаҳоро нашинохта, наомӯхта ки оё ҳамин оила худаш оилаи солим ҳаст, оё метавонад ба ҳамин кӯдакро дуруст тарбия кунад. барои ҳамин ҳам барои ин вақт дар кори шаби 3 апрели соли 2019 84 кӯдаку навраси тоҷикро тавассути ҳавопаймои ширкати ироқии Fly Airbil аз Бағдод ба Душанбе оварда буданд. дар пайи интиқоли кӯдакон ба ватан, Кумитаи байналмилалии Салиби Сурх ба Тоҷикистон тавсия дод ки барои зудтар мутобиқ шудани кӯдакон ба муҳити осоишта бояд онҳоро ба наздиконашон бидиҳанд. президенти Беларус Александр Лукашенко мегӯяд ба тақсими қудрат ва тағйири конститутсияи ин кишвар омода аст, вале фишори эътирозгаронро қабул надорад. сиёсатмадори мухолифи ҳукумати Беларус Светлана Тихановская гуфт ӯ омода аст ки масъулияти раҳбарии кишварро бар дӯш гирифта чорчӯби қонунӣ барои баргузории интихоботи нав ва одилонаи президентиро фароҳам орад. Я готова принять на себя ответственность и выступить. Ман омодаам дар ин давра ҳамчун пешвои миллат масъулиятро бар дӯш гирам то кишвар ором шавад, то ин ки мо ҳамаи маҳбусони сиёсиро озод кунем ва ба зудтарин фурсат заминаи қонунӣ ва шароити интихоботи нави президентиро фароҳам орем. И условия для организации новых президентских выборов.
Светлана Тихановская ваъда додааст ки агар афсарони ҳифзи ҳуқуқу тартибот аз пуштибонии ҳукумати Лукашенко даст кашанд, аъмоли пешини онҳо ҳафв мешавад. Рӯзи 17 август дар Беларус рӯзи корпартоии умумимиллӣ эълом шудааст. Пештар як қатор ширкатҳо дар саросари Беларус эълом карданд ки дар он ширкат меварзанд. Ширкатдорони корпартоии саросарӣ баргузории интихоботи нав, роҳ ёфтани тамоми номзадҳо ба он, озод кардани маҳбусони сиёсӣ ва истеъфои онҳоеро талаб доранд ки дар хушунатҳо алайҳи эътирозгарон масъул мебошанд. то замони интихоботи президентӣ дар Тоҷикистон бошад камтар аз 2 моҳи дигар мондааст. Ин интихоботи шашуми президентӣ дар даврони соҳиби истиқлолии Тоҷикистон аст. Аз соли 1994 ба ин тараф дар 4 интихоботи президентӣ Эмомалӣ Раҳмон раиси ҷумҳури кунунӣ пирӯз шудааст. Дар Тоҷикистон феълан 7 ҳизби сиёсӣ амал мекунад ва аз охири ҳафтаи гузашта аллакай бархе аз онҳо ба пешниҳоди номзадҳои худ оғоз карданд. ҳамкори мо Мирзонаби Холиқзод масъалаи пешниҳоди номзадҳоро ба курсии раёсати ҷумҳурӣ пайгирӣ дошт ва аз ӯ мепурсем ки то ин дам кадом ҳизб номзади худро барои мубориза ба курсии раёсати ҷумҳурӣ маълум кард. Бифармоед. бале шало, нахустин ҳизбе ки номзади худро ба интихоботи президентии Тоҷикистон пешниҳод кард, ҳизби аграрӣ аст. Дар анҷумани рӯзи 15 август раҳбари ҳизб Рустам Латифзода номзад ба мақоми президентӣ пешниҳод гардид. Интихоб мегарданд, пеш аз ҳама албатта масъалаи амнияти давлатӣ ва сарҳадот мебошад. Бисёр масъалаҳои нобуд ҳастанд. ин шабу ва мо ба инҳо албатта нуқтаи назари худро дар барнома дарҷ хоҳем кард. бале бархе аз коршиносон ва шаҳрнависон дар шабакаҳои иҷтимоӣ гуфтанд ки пешниҳоди номзадии Латифзода як нав намоишкорӣ ва барои демократӣ ҷилва додани интихобот аст ва онҳо ба ин боваранд ки номзади аграриҳо аз хатти кашидаи ҳукумат берун нахоҳад рафт. ҳамон тавр ки дар гузашта раҳбари собиқ ва муовини раиси ин ҳизб дар интихоботҳои соли 2006 ва 2013 номзад буданд. вале худи Латифзода гуфтааст иштироки онҳо дар корзори сиёсӣ ва барномаи пеш аз интихоботиашон хеле ҷиддӣ аст. оё ҳизбҳои дигари Тоҷикистон, иттифоқҳои Касаба ва иттифоқҳои ҷавонон низ номзадҳои худро маълум карданд? чизе дар ин бора медонем ё не? бале шало, ҳизби социалистии Тоҷикистон эълон кард ки анҷумани ин ҳизб рӯзи 22 август баргузор мешавад ва номи довталаби курсии президентро низ он вақт эълон мекунад. аммо то замони баргузории анҷумани ҳизб раиси он Абдуҳалим Ғаффоров дар суҳбат бо нашрияҳои маҳаллии Тоҷикистон гуфтааст ки дар сурати президент интихоб шуданааш дар душанбе метро месозад. масъулини ҳизби демократии Тоҷикистон ва ҳизби социал-демократии Тоҷикистон гуфтанд замони баргузории анҷуманҳояшон таъин нашудааст. ба гуфтаи масъулини ҳизби коммунист ва ҳизби ҳокими халқи демократӣ анҷумани онҳо дар ҳафтаи аввали моҳи сентябр баргузор хоҳад шуд. ҳоло нигоҳҳо ба анҷумани ҳизби ҳоким бештар духта шудааст ки президент Эмомалӣ Раҳмон ва ё писараш Рустами Эмомалиро номзади асосӣ пешниҳод хоҳад кард. вакилони парлумони Тоҷикистон ҳангоми таъини рӯзи интихобот гуфта буданд ки ба сабаби пандемияи коронавирус замони баргузории ин маъракаи сиёсиро як моҳ пештар оварданд. ҳар дафъа интихоботи президентӣ моҳи ноябр баргузор мешуд ва ин бор бошад ба 11 октябр таъин шудааст. вазъ дар ин маврид дар кишварҳои дигар чӣ гуна аст? бале, масъалаи хеле муҳим аст. бемории коронавируси нав дар бархе аз кишварҳо аз ҷумла Зеландияи нав ва Украина замони интихоботҳоро ба ақиб бурдааст. аммо дар Беларус ҳамон тавре ки шоҳид ҳастем, интихобот 9 август баргузор шуд ва то ҳанӯз норозиён аз натиҷаҳои он гирдиҳамоӣ доранд. дар амрико низ сарфи назар аз вазъи мушкили вобаста ба COVID-19 интихоботи риёсатҷумҳурӣ рӯзи 3 ноябр баргузор хоҳад шуд. нагуфта намонад ки интихоботи президентӣ дар Беларус аз камтарин маъракаи сиёсии солҳои охир буд ки дар Тоҷикистон ҳам ба он таваҷҷӯҳ карданд. сипос барои суҳбати фарогир. ман барномаро баъд аз як огаҳӣ идома медиҳам. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред.
мо мунтазири ҳамкории шумо ҳастем ва ман барномаи хабариро идома медиҳам. Солҳои охир анҷоми ҷарроҳии пластикӣ дар Тоҷикистон ҳам мисли аксар кишварҳои хориҷ роиҷ шудааст. Дар гузашта онҳое ки маблағи кофӣ доштанд барои ҷарроҳии зебоӣ ба давлатҳои дигар мерафтанд. Аммо тавре маълум мешавад шаҳрвандоне ки аз симои зоҳириашон розӣ нестанд, ҳоло на танҳо дар Душанбе, балки дар вилояти Хатлон низ худро зери теғи ҷарроҳии пластикӣ мегузоранд. Маҳмуҷон Раҳматзода бо ҷузъиёти бештар. рост кардани бинӣ шикаста, бартараф кардани ожангҳои рӯй, ҷудо кардани пӯстҳои часпида ва ҷарроҳиҳои олоти мардина аз аввалин амалиётҳои пластикӣ дар бемористони ҷумҳуриявии ноҳияи Данғара будааст ки таи 4 соли ахир анҷом шудаанд. маъмурияти донишгоҳи тиббии Хатлон мегӯяд 4 нафар устодони донишгоҳ бо роҳбарии ректор микроҷарроҳиҳоро анҷом медиҳад. дар 4 соли фаъолияти донишгоҳ онҳо 1123 ҷарроҳии пластикӣ анҷом додаанд. Порсол дар ҳамин шабу рӯз 161 ҷарроҳӣ буд дар 6 моҳаи соли 2019 ки аз ҷониби профессор гузаронида шуданд. имсол 100 адад, ин ба хотире ки давоми 4 моҳи охир ректори муҳтарам бо аъзои ситод ва дигар кормандони духтуро табибон дар корҳои ташхисӣ ва муолиҷавии беморхонаи марказӣ сару кор доданд. раҳбарияти донишгоҳ мегӯяд ҷарроҳиҳои пластикӣ дар бемористони ҷумҳуриявии ноҳияи Данғара ба таври ройгон гузаронда мешавад. дар 6 моҳи соли 2020 136 нафарро ҷарроҳии пластикӣ кардаанд. бими казалашагӣ, бими шикастагӣ, ҷода гӯшти зиёдӣ будагӣ, аз он ҷода контрактуро, аз он ҷода мисол ожангҳои чашма мисол пластикӣ мекунанд ки мисол чизаги халтазадагиҳо. ройгон ба роҳ мондани амалиёти пластикӣ дар минтақаи Кулоб дар ҳолест ки арзиши ин навъи ҷарроҳӣ дар хориҷи кишвар бештар аз $1000 аст. дар гузашта бештари сокинон ин амалиётҳоро дар берун аз кишвар анҷом медоданд. вобаста ба афзоиши таваҷҷӯҳи сокинон, донишгоҳи тиббии Хатлон 20 донишҷӯро дар ин самт омода карда истодааст. масъалаи ҷарроҳии пластикӣ дар баъзе кишварҳои минтақа боиси баҳсҳои мазҳабӣ шудааст. шӯрои уламои идораи маънавии мусулмонҳои Қирғизистон фатво содир намудааст ки ба мусулмонҳо иҷозат намедиҳад ки тавассути ҷарроҳӣ тарҳи чеҳраашонро дигар созанд. ҳамин ниҳод таъкид кардааст ки шариат танҳо ҷарроҳиҳоеро иҷозат медиҳад ки ба хотири ислоҳи нуқсҳои модарзодӣ бошанд. ҳоло меравем ба Русия. Ӯзбекистон барои соҳиб касб ва русидон намудани муҳоҷиронаш дар Русия даст ба кор шудааст. хароҷоти касбомӯзӣ ва таълими забони русӣ на аз ҷайби муҳоҷирон, балки аз ҳисоби ҳукумати Ӯзбекистон хоҳад буд. гузашта аз ин, барои халал нарасонидан ба кор, омӯзишҳо дар соатҳои мувофиқ ба муҳоҷирон гузаронида мешаванд. тафсилот дар гузориши ҳамкорони мо аз телевизиони «Настоящее время». ҳукумати Ӯзбекистон тасмим дорад бо пули худ ба муҳоҷирон дар Русия забони русиву касб омӯзад. дар ин бора дар қарори нави ҳукумати ин кишвар ки ҳафтаи гузашта ба тасвиб расид, таъкид шудааст. омӯзиши забони русӣ ва касбомӯзӣ бештар дар шаҳрҳое роҳандозӣ мешавад ки муҳоҷирони ӯзбек дар он ҷо бештаранд, аз ҷумла дар Москав, Санкт-Петербург, Қазон, Екатеринбург, Новосибирск ва шаҳрҳои дигар. дар ин санад ҳамчунин омадааст ба муҳоҷироне ки дар ин шаҳрҳо кор мекунанд, махсусан бегоҳ ва дар соатҳои баъд аз кор бояд касб ва забони русӣ омӯзонида шавад. хароҷоти таҳсили муҳоҷирони меҳнатии ӯзбекро давлат аз ҳисоби бунёди дастгирӣ ва ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои муҳоҷирони меҳнатӣ пардохт мекунад. ӯзбекистон дар феҳрасти кишварҳое ки шаҳрвандонаш барои кор ба Русия мераванд, дар ҷойи аввал қарор дорад. танҳо дар нимсолаи аввали соли 2019 918 000 муҳоҷири ӯзбек барои кор ба Русия рафтаанд. дар ҷойи дуюми ин феҳраст Тоҷикистон ва дар ҷойи сеюм Қирғизистон қарор доштааст. дар нимсол муҳоҷирон ба Ӯзбекистон беш аз $2 миллиард фиристоданд ки бештар аз ҳар кишвари дигар будааст. ва як зани 30 сола дар ноҳияи Рашт худ ва 3 кӯдакашро ба дарё партофтааст. мақомоти кумитаи ҳолатҳои фавқулода гуфтанд, ҳодиса рӯзи 16 август рух дод ва маъмурони наҷот то кунун ҷасади як кӯдаки 3 соларо дар деҳоти қалъаи Сурх пайдо намуданд. ҷустуҷӯи ҷасади зан ва 2 фарзандаш идома дорад.
вақти барномаи мо инҷо ба поён мерасад, ахбори аз ин бештаро бинандагони азиз чун ҳамеша метавонед дар сомонаи радиои озодӣ зери нишони www.ozodi.org бихонед ва албатта видеоҳои аз ин бештаро дар саҳифаи озодӣ видео канали махсуси мо дар ютуб тамошо кунед. ёдовар мешавам фардо субҳи барвақт ҳамаи шуморо ман дар навиди бомдодӣ бо хабарҳои наву тоза мунтазирам. То онда худо нигаҳдор.